дар натиҷаи муноқишаҳои мусаллаҳона дар марзи Тоҷикистону Қирғизистон бинобар маълумоти дарёфтӣ то 6 май 19 нафар тоҷикистонӣ ҳалок шудааст. Яке аз ин қурбониён зодаи ворух Меҳрузиддин Болтаев аст ки пайвандону наздиконаш аз ӯ ҳамчун як нафари ватандӯст ёдоварӣ мекунанд. Падари Меҳрузиддин Муҳриддин Болтаев дар як суҳбати кӯтоҳ ба пресатиҷӣ гуфт ки фарзандаш шаҳид шуд ва барои дифои ватан ҷон бохт. Фарзандам Болтаев Меҳрузиддин соли таваллудаш 1986 мактаби лисея тамом кард. Мактаби душанбе мединистит барам. Хонаниш хабоши bod барам. Нах тамом кард мактаба. 2 сол барои ман ҳамчун раиси маҳалла барои халқи даъват карданам ба хизмати ҳарбӣ амдинам. Чун фаҳмид ба хизмати ҳарбӣ дар давоми ҳамон институт тиббинда ҳатто бо 2 сол хизмат кардам. 2 сол хизмат кард, баъд аз хизмати ҳарбӣ институт тиббия тамом кард, баъд қувваҳои мусаллаҳ ба хоб дуромад. Меҳрузиддин Болтаев солҳои охир дар қисми низомии қушунҳои сарҳадӣ ки дар марзи Тоҷикистону Қирғизистон ҷойгир шудааст хизмат мекард. Санаи 29 апрел дар айни авҷи даргириҳои мусаллаҳона дар ҳудуди деҳаи Қарабоғ кушта шуд. Меҳрузиддини шаҳид оиладор ва соҳиби 2 фарзанд, 1 духтар ва 1 писар буд ки феълан ятим шуданд. Халқи Исфара, халқи Ворух, халқи Равни Исфара ва халқи таҷикҳое ки будеги ба раҳмат киям, я худошу ворушу боша карам. Маросими дафнашу кардан, ва фотиҳаҳои хонданашон, дуруст фотиҳаи хондан ташкил кардан раҳмат омава.